салом мухлисони ашадии барселона ва канали барса тж. барселона то ин ҳам дар бозори трансферӣ фаъолтар нисбат ба дигар дастаҳо буд ва даста нақшаҳои дигарро низ ба анҷом расонидан мехоҳад. биёед имрӯз мо дар бораи хатти ҳамлаи барса гап хоҳем зад ки хави чӣ тавр левандовски, рафиня, дембеле ва обамянгро дар ҳайат ҷо мекунад. аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. акнун бошад ба роҳат чинед, оғоз мекунем. футболи калон баргашт. ба наздики чемпионатҳои аврупоӣ оғоз мешаванд ва дастаҳо барои омодагии хуб дидан бозиҳои дӯстона гузаронида истодаанд. 20 июл барселона тури худро дар амрико оғоз мекунад ва бо дастаи бекхем низ бозӣ анҷом медиҳад. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда ҷолибиятро зиёд гардонед. он ҷо шуморо коэффициентҳои баланд бо бонусҳои гуногун интизоранд. дар 1x регистратсияи осон, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди барса tg. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. пеш аз он ки мо ба хаёлбозии тактикӣ ғарқ шавем, якчанд муҳимиятро бояд қайд бикунем. якум ин ки тарҳи моро шумо зиёд ҷиддӣ қабул накунед. ин танҳо кӯшиши додани ҷавоби зуд ва ҷолиб барои саволҳои мухлисон аст. албатта шумо метавонед тактикаи пешниҳод кардаи моро танқид бикунед, вале аз ин ҳам беҳтар дар комментария фикрҳои худатонро пешниҳод кунед. роҳи аз ҳама оқилонаи тактикӣ ин аст 4-3-3. хави соли гузашта ана ҳамин гуна тактикаро истифода мебурд. ин схема на танҳо дар бораи ҷойгиршавӣ, балки дар бораи нақши бозингарон дар худи бозӣ низ аҳамият дода мешавад ва кӯшиш бояд кунем ки дар он ҷо ситораҳои нав бештар ҷо пайдо кунанд. маҳз дар доираи чунин вариант рафиня, дембеле ва обамянг, левандовски рақибони мустақим мешаванд. хусусан агар на танҳо мавқеъ, балки вазифаи онҳоро дар назар гирем. сармураббии барса бояд дар бозӣ ротатсия кунад ва ё идеяи наверо ба қавле ихтироъ кунад. биёед сценарияи дуюми гуфтаамонро фарз кунем ва кӯшиш кунем ки ба сари каталониҳо ворид шавем. варианти алтернативии мо дар атрофи се ҳимоятгари марказӣ сохта шудааст ки худи хави низ ин шакли бозиро дар дастаи алсад зуд истифода мебурд. дар аввали тобистон аз жерар ромеро як маслиҳати инсайдерӣ гирифт ва ӯ ният кард ки дар барса низ се ҳимоятгар гузорад. ҳамаи ин дар рафти бозӣ муайян карда мешавад. агар мо шакли 3-4-3-ро ҳамчун такягоҳ истифода барем ки ба 3-5-2 дар вақти ба ихтиёр гирифтани туп табдил меёвад, пас мо схемаеро ба даст меорем ки барои ситораҳои нави даста хеле қулай аст. он чунин хоҳад буд. левандовски ва дембеле дар мавқеи дӯстдоштаи худ ҳастанд. рафиня ва обамянг дар ҷои мондаамон мутобиқ мешаванд, чунки онҳо маҳорат ва таҷрибаи хуб доранд. рафиня худро дар нақши паҳлӯи рост мебинад. вай ба қадри кофӣ меҳнатдӯст аст ки дар паси рақиб то қат кардани ҳамла кор кунад. ин яке аз услубҳои дӯстдоштаи марсело белса дар Лидс буд, аммо дар вақти бартариро ба даст гирифтан ба барса дар аксари эпизодҳо ин талаб карда намешавад. обамянг ҳамчун вингери чап маҳз дар ҳамин нақш ва дар ҳамин тартиб шояд ӯ беҳтарин замонашро дар Арсенал дошт. он чизе ки ба ӯ шартномаи сердаромад овард ва Арсенал дар ҷоми Англия тавассути голҳои калидии габонӣ ғалаба кард. афзалияти бартарии ӯ бозӣ кардан дар маркази ҳамла аст, аммо бо шакли 3-4-3 самаранокӣ қариб паст намешавад. ҳатто вақте ки ӯ аз канор бозиро оғоз кард, ҳаҷми кори бидуни туп дар схемаи 3-4-3 низ барои обамянг қулай аст. ҳангоми бозӣ бо 4 ҳимоятгар бо обамянг дар канор нобаробарӣ ба амал омад ва дар 3-4-3 ҳама чиз нисбатан бехатар буд. ба ӯ лозим набуд ки хело ақиб равад. қисми асосии кор аз фишор ба даст меомад. ӯ нақшаи бетӯб барои ӯ мувофиқ аст. вай метавонад ҳатто беҳтар аз нақшаи дар Арсенал доштааш амалӣ кунад. ҳангоми бо тӯб бозӣ кардан барса шакли 3-5-2-ро нигоҳ медорад. рафиня дар нимаи майдон тарафи рост. ин майдони ҷои махсуси ӯ аст ки дар он ҷо эҷод кардани ҳар гуна вазъият қулай аст. аз ин ҷо ӯ метавонад комилан ҳама ҳилаҳо ва ё ҳамон финтҳои дӯстдоштаашро амалӣ кунад. гузаришҳои диагоналӣ бо зарба, гузаришҳои пешқадам, гузаришҳои буриши борик ва дигар гузаришҳо. дембеле ҷои зиёди дигареро дар паҳлӯ нигоҳ медорад ва рақибонро дар ҳолати алоҳида нигоҳ медорад, то ҳадди имкон ба нақши кунунии худ наздик. обамянг дар марҳилаи тӯбидоракунӣ бо левандовски ҷуфт мешавад. агар рақиб баланд дифоъ кунад, барса тавассути кушодани бо суръати обамянг бозӣ хоҳад кард. агар онҳо амиқ бишинанд, пас ҳузури обамянг левандовскиро каме озод мекунад, ки дар ин сценария хатари асосӣ хоҳад буд. ҳарду метавонанд якдигарро пурра кунанд. оё мо метавонем аз хави чунин чизеро интизор шавем? бале, нақшаҳои гибридӣ ӯро наметарсонанд, балки баръакс ӯро ҳавасманд мекунанд. барои каталониҳо чизи асосӣ ин ки принсипҳои футболи мавқеъ риоя карда мешаванд. нақшаи тавсифшудаи боло инро дар назар мегирад. албатта камбудиҳо ҳам ҳастанд. барса аз мавсими гузашта сар карда суръати худро аз даст медиҳад. схемаи 4-3-3 бо паҳлӯҳои гуногун хеле хуб кор карданд. дар тарафи чап секунҷаи комбинатсионӣ бо қудрати васеъ доштани Жорди Алба ва дар тарафи рост хунсоркунии
Дембеле ва Трауре дар шакли нав масалан барои комбинатсияҳо дар тарафи чап чунин шароит вуҷуд нахоҳад дошт, аммо сифатҳои инфиродии ситораҳоро метавон ошкор кард. Инчунин дар маркази нимҳимоя як ҷой камтар хоҳад буд, гарчанде ин мавқеъ пурқувват аст. Оё чунин мубодилаи афкору арзанда номидан мумкин аст ва ё ин идея ба практикӣ кор медода бошад? суолҳо зиёд ҳастанд. Бо вуҷуди ин бо Ферран Торрес ва Ансу Фати чӣ бояд кард? Нофаҳмо аст. Мо мухлисонро акун фақат интизорӣ мебояд. ба ҳамин видеои имрӯзаи мо ба охир мерасад. Мо умедворем ки Хави роҳи ҳалли ин масъаларо меёбад ва ситораҳои нави дастаро дар мавқеъҳои муносиб ҷой мекунад. дӯстдори Барселона ва бо канали Барсатиҷи бимонед.